салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз ман мехостам ҳамин куклаи нозияи шумода нишон диҳам. ай сачоқу ҳами хали короче шапкаша пӯшонда, футболкаи дударша пӯшонда, бахча ҳам хали кукла кадай, нинича кадай ба гуфти худаш, памперс пӯшондааша. барои чӣ ин хеле мекуна? Барое ки кукла надора ва пешаи нозия ягон бор дар ҳаёташ кукла намехаримша. дадаш намемона, барои мега дар амон хонае ки дар дарунаш ҳамин чизи вай боша. бар нозия бари наҷоштамо. дар хонае ки дарунаш дар бозичаҳои ҳамин суратдор боша, сурати ҳамин куклаву ҳамин хели игрушкаҳои мишка ва ҳамин хели чизо боша, фариштаи раҳмат намедрояд. барои ҳамун намехарем. барои ҳамун мо намехарем. нозия зиқ мешава, мегира барои хича ҳар хел ҳам хел чизоро месоза. гӯем ай полотенсо, ай киртоҳо, ай ҳарчи мегира мепечонаву ҳам хеле бахча нинича соз мекуна. бозӣ када мешина. ҳа нозия? ҳам хеле маъқулад да. эра исм мебара, исм мебиёра, дига ҳар хел либосҳое мепӯшона. сатраш мепӯшона, инаи сатри химара як майдача ина мепӯшонаш. хулосаи гап ки инам хали шумо чӣ хел мекунед ҳамин духтаротон агар ки мақсад бисёр ҳамин хоҳиши кукла бозӣ кардан мақсад дошта бошанд. раз дар ислом мумкин нестай. ҳам хеле чизо фаришта намедроя хона агар ки ҳамин чиз боша. барои ҳамин чӣ хел мекунед мақсад ҳам хеле ранги духтари кӯдакотон ҳам хеле игрушка месозанд, хичон кукла да ҳамин бора нависен да таи комментария духтаро. мо ки намехарем, намедонам, нами хеле худаш месоза, худаш ба худша бо як хел вақт меша ки ман мегирам месозамша ягон хел ба ҳамин чизо полотенса ва ҳар чиза мегира пичалак мекуна, я шапкаша мепӯшонаш, ё румола мегирам я сарашда мекуна, ҳам хеле бозӣ мекуна. гирав дӯстони азиз, дар инҷа ман ҳозир мехоҳам вай тайёр кунам. торти медовик тайёр кунам. ҳам хел камтар севу ман дар ин вай када мондум кӯдакода хӯрданаш осон шава гуфта. дар инҷа сливочное масло, камтар шакар, асал андохтум. ҳозир ина сода андохта болои плитада монда сирқ мекунам. аку инам хел дӯстони азиз дар болои плита мондам кофта меистем ки хаф када нареза. ҳам хел кофта меистем то сирқ коричневӣ шиданша барои рангаш хушрӯ биёя, сирқи ҷигари биёя, шоколадни биёя. гӯем торт мо барои ҳамун сирқш мекунем. ҳам хел кофта меистем. тухма отдельно мезанам. тухма 7 дона 8 дона хеле намедонам. мебинем ози агар тухмо агар калон калони нағз бошанд ам 6 мешава, агар ки майдатар бошанд 8 дона меандозам. дар ягон мисочка мезанам, пена мекунам, баъд ина мемонам сиропа камтар хунук шава, кам бори как андохта аралаш мекунам тухмкати, баъд орд андохта ам хеле жидки вай хамир тайёр мекунам. сахти баъд намекунам, ай хали хамирша ам хеле ранги бисквит, камтар ай бисквит ғавстар орча медозуму. ҳамин листи духовкам кати дута кадаку мегум бупазам. мебинед светаш чӣ хел шид. нам хел светаш хушрӯ шид духтаро. боваркунед рӯзи дароз ремонтай, ҳамихе сарам дард мекунад дар оғози ҳамин ремонт. ҳамихе саҳар уже аз соати 8 сар мекунанд ремонта. нами ҳамсояи бармон ремонт кадаста, ҳамихе овозаш баландай. ҳамин девола чӣ кори кадаста намедонам. беҳад овозаш баландай. кӯдако то дера хом мерафтанд, ози ҳамин ремонт хораи намемонашон. рӯзи дароз ҳамихе овозай. гуфтестам шаварма ки дил ма гирифта ҳамин квартира. ма медонистам ҳамин квартира намегирифтем овозай қаваяй.
кай ремонт тамом мешава ин шавар мегаин доминава як худ вибират кади тоқат ка ам хел топкай мақсад ва ин ремонт рафтестай то вашидан шуда тамом кадан шам хел овоз мешава кудакоя садик туғри кун насиб иншоалло бадай чиз баъд аз соли нав баъд ягомҷо кор мебирам ё ки рӯзона баромада ягомҷо мерам ин овоза нафаҳмам нами хел духтаро ман хамирша тайёр кардам инҷа тухма дохтам 6 доная задам вай жидки тайёр кардаги будам асал сливочное масло вай қуш кардам ам хел орд қуш кардам ам хел жидки хамир кардам озна листа мегирам барои садик бисёр савол додан садикда туғришон кардагие ман гуфтам ябора баъд аз соли нав монамшон барое ки праздникҳо мешава нав кӯдако уже адад мекунанд рафтанда ки соли навай бо ҳар хел қонуну қоида дора иҷада намефорам кӯдако дар соли нави намефорам иштирок кунанд барои ами вай гуфтам баъди соли нав мемонемшон нам хел мемонем паза дӯстони азиз дар 160-170 градус ман мондум 2 лист мешава акам чизои ма инҷа кремша тайёр кардистам намхел дӯстони азиз ма сметанаро қатъи сугшони молоко аралаш кардам амхел жид кишид намедонам чӣ хеле торд мебиёя оз табиратш мекунем ака намхел дӯстони азиз ман 2 лист пухтам амбайн дута кардам амхел 4 бисквита боло ба боло мондум крем амхел кардам неки ай барош чакид бисёр бо диюмбора гӯем кремаш кардам амхел торт хай ба назарам хушро омада нав сабират кардам торта шавҳарам омадам то рӯза вайшона то вақти ифтора бояд ма ки вай кунам бояд ма фатирма тайёр кунам барои ифтора қуртов кунам амхел чизои барои қуртов дар кора гирифта омаданд хай ангури тиршаки хушро овардиян помидор бодарем ҳозир ма ина вай мекунам халдем мемон то қуртов тайёр шиданаша ин камтар мулоим мешава мегум хак бисквит ния худаш мулоим аю ба ҳар ҳол бо камтар дам гира сметани крем кати нағзай лучи ма бегаҳ мекардам ира шав мемондум дам мегирифт то сар мулоимак мешид оз як ба фикр мусбети питаца кунӣ намекунада қуртов дарав тайёр мешавад чӣ хела ам ним соат да хел мекунам ози вай намешава мулоими хушрӯ намешава инайҷа дӯстони азиз ҳам хел фатири саростима кардам андохтам пухтестай камка ки дигаиста мегиримша дараҷа вая кефири қати сметана андохта намак андохта аралаш кардам гарм шуда руған мондум инҷа ваёе тайёр кардам салатое тайёр кардам намхе фатири мо тайёр шуд дӯстони азиз фатири варақин кардам намхе саростима бояд тинкакш мекардам тинкак баъдаш накардам амхе ғавси вай омада хай ба ҳар ҳол хушрӯ хрустияши хушрӯ омада намхел дӯстони азиз қуртови имрӯзаи мо амхел тайёр шид саростима рости гап вақте ки рӯзе ки торт кунӣ дига ҳеҷ кора успед намекунӣ амхел намедонам саростима амира кардам ки ози вақти рӯзакушоишон меша ай кор мебиёям гуфта тез торта сабират кардам манка вақти видеокуниам нашид тез вай кардам гӯем фатирма тина кардам андохтам пухтам амхел бо кӯдако кати хонаи ремонт рафтеста амхел сар вайрон қуртова саростима амхел тайёр кардам дӯстони азиз хай ба ҳар ҳол ба мазаи хушрӯ омадаи қуртов намехел дӯстони азиз дар олаи мо бисёр нағз мебинам қуртова дадаш кӯдако худам бисёр қуртов нағз мебинем барои ма тез мекунам дар ҳафта мумкин 2 бор мекунам қуртов намехел ҳозир қуртов мебарамшон хурдаистан баъд вай мекунам торта брида мебарамшон ака чӣ халие ки биёяд торт намедонам худоя ака вай наша сахти безеб наомада боша барое ки бисёр вай нашид наистод да ака агар ки аз шав мемондум хушрӯ то саҳара мулоим мешид
دوستانی عزیز از این خیلی تورتا میبرم رنگش کم ترک ملایم شده به توقعت انا که کودکوام داداشم میگه یک کسوک بردتی من فرم میرم کار خیلی باشم مالی گفتم خیلی مالی یک برده میتیم تون خیلی مخلطون شبانی برایش مکدیم همه خیلی زیر اگر معقولشون شد برده میتیمشون تا سیشیدنشون اخرا اگر که گویان سختره که میسته تو سهره وای میشه ملایمه که خشرو میشه این همه خیلی خشرو اومده ما همون 4 تا ویا گویم دو پلاق بو کدم ده 8 تا کدم همون 4 تا بیسکویتی پختگیمه 8 تا شیدم خیلی خشرو اومد تنو که خشرو اومد خیلی دوستانی عزیز رحمت که ویدیوی ما تماشا میکنین لایک کامنت ایاتون نبرین تا ویدیوهای آینده